салому алейкум ба ҳамаи бародарони тоҷик. Ин видео барои канали Саид Мурод ТЖ барои YouTube аст. Ман хостам я нишон тиҳам ба бародаро ки чӣ гуна шарту шароити зиндагӣ аст дар Корея барои муҳоҷироне ки мебиёянд. моҳи ноябр аст бародаро, моҳи ноябр омадам ба Корея. ин ҷое ки шумо бинед ҷои дамгирӣ аст бародаро. баъди кор метавонед буроед шинед дар инҷа баҳрра тамошо кунед. ҷои хуб аст. чунине ки мебинед аз хона то баҳр уқад дуре нест. ҳаво хело гарм аст дар моҳи ноябр. пешакӣ мегӯям бародаро ки ман дар оилаи корейтсо зиндагӣ дорам, яъне ки дар оила кор мекунем. вақте ки шумо дар оилик ҳастед ва дар хонааш се маҳал авқот, хӯрока, чизҳои корӣ ҳамааш бепул аст бародаро. шумо фақат оилик мегиред ҳар моҳ. хайр рафтем бародаро, бо чашми худ бинем ки чӣ тавр шарту шароити зиндагӣ барои муҳоҷирон дар Корея аст. ина бародаро медароем ба кухни ба хонаи мо. ҷои пойафзолмонӣ аст, попшӯя ҳама дар инҷа аст. анами ҳам коридор аст, ҳам кухни, ҷои таомхӯрӣ дар ҳамин столо мешинем, таом мехӯрем бародаро. ин яке аз хона комнатҳое ки бачаҳо хоб мекунанд. инҷа шкаф дорад, ҳама таҷҳизотҳо, ҳама чиз дорад бародаро. ҳамаи условия 100% аст бародаро. ина кофе аст бародаро, кофе хунук, кофе гарм, бринҷпазак, микроволновка, ҳама таҷҳизотҳо барои пухтани авқот, хӯрдан, тарелка. ина яхдон аст, айпуриша мерезад бародаро. инҷа бошад душевой аст бародаро, ҷои обозӣ, оби гарм, оби хунук, шампун, зубной паста, ҳама чизо ҳам дорад, бепул аст бародаро. мошини ҷомашӯӣ аст, ҳар рӯз пӯшокҳомонро мешӯем бародаро. хонаи ман бародаро, хонаи гарм аст. дар Корея хонаҳо ҷои хоби ман аст. дар Корея хонаҳоро полошон гарм аст. пол яъне ки пол гарм мекунанд. ин телевизор аст. ҷои ин пӯшокҳое ки шумо дидем, пӯшокҳои корӣ гарм аст, тозаан ҳамаш. ҳамаи хонаҳо кондитсионер доранд, чӣ хеле ки дидем бародаро. ғайр аз оне ки полоро гарм мекунад, бу кондитсионерам дорад бародаро. пӯшокҳои корӣ аст, ба русӣ даждивик мегӯянд. аз хона мебироем, ина мебинем бародаро, 50-60 метр аст, мерасем ба соҳили баҳр бародаро. ҷои беҳтарин, обу ҳавои беҳтарин дорад. метавонед обозӣ кунед. агар
ҳаво гарм бошад. хуб, раҳмати калон ба ҳама. Саломат бошед бародаро. Барори кор